ҳамарӯза зарур мебошанд ба муҳоҷирон. Соати 21:00 финал мебошад. музди маошаш аз 75 000 рубл сар мешавад. махсус ки метавонед аз границаи Қазоқистон истифода бубаред. табобати ҳама намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, острияхандрози сутунмуҳра, протрузияи сутунмуҳра ва грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо, табобати бемориҳои мардона, простатит, дарди гурдаҳо ва табобат барои бефарзандӣ, суроға, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед ва ҳатман як дона лайк бимонед, мо миннатдор мешавем. Якчанд комментарияҳоро ҷамъоварӣ кардем ва хостем ки дар ҳамин мавзӯъҳое ки ҳамарӯза зарур мебошанд ба муҳоҷирон суҳбат кунем, мушкилиҳоро роҳи ҳалша гап занем. Ва дар ҳаминҷа як чиза қайд карда мегзарам, чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай. рӯзи 10 август ба вақти ҷумҳурии Тоҷикистон соати 21:00 финал мебошад. ба ҳамин хотир огоҳ бошен ва фурсата аз даст натиҳен. ҳозирам билет ҳастай. нархи билет 200 рубла дар бар мегирад. касе ки мехоҳад билет бихара, ина картаи Сбербанк барои харидорӣ кардан. дар ҳамин карта сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ман ногуфта намонад ки аксия дора билет харӣ ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. конкурс 51 дона приз дорад. чектона дар ин ҳамин рақамҳои WhatsApp хати номтон роӣ кунен, ҷошда соҳиби билет мешавед. мо гарчанде ки дар ин мавзӯъҳо аллакай гап задагӣ ҳастем, вале боз ҳастанд нафароне ки видеоҳои моро мумкин тамошо кардагӣ набуданд, савол пешниҳод карданд ки оё роҳи оҳан миёни Тоҷикистон ва Россия кушода шуд ё ки не. ё боз як саволи муҳими дигар ки оё границаҳо ба мисли пештара кушода шуданд ё ин ки не. тамошобинони азиз, акнун шумо метавонед ки аз границаи Қазоқистон истифода бубаред барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳои худтон. чӣ хеле ки медонед, пештар вақтҳо граница баста буд ва муҳоҷирон наметавонистанд ки патентҳои худшона продлит кунанд. бисёртар барои продлит кардани патент граница гузаштана истифода мебаранд муҳоҷирон. акнун ба мисли пештара метавонед ки аз границаи Қазоқистон истифода барен. ва оиди кушода шудани роҳи оҳан, бале, роҳи оҳан миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия аллакай кушода шудагӣ ҳаст. мусофирон метавонанд ки аз Тоҷикистон ба Россия бо тариқи роҳи оҳан билет харидорӣ карда сафар кунед. нархи билеташ агар ки пештарак бихарен 1200 сомона дар бар мегирад. агар ки дастрочна бихарен 1500 сомона дар бар мегирад. ногуфта намонад, дар як ҳафта як маротиба аз Тоҷикистон ба Волгоград бо роҳи оҳан метавонанд мусофирро сафар кунанд ва аз Волгоград низ метавонанд ки бо роҳи оҳан ба шаҳри Душанбе сафар кунанд. боз як чизи дигара қайд кардан мумкин аст ки коршиносони Федератсияи Россия гуфтанд кадом намуди муҳоҷирони корӣ ба Федератсияи Россия айни ҳол заруртар мебошанд. соҳаи саноат асосан ба коргарони оддӣ эҳтиёҷ доранд, қайд намуданд коршиносони Федератсияи Россия. аммо дар айни замон категорияҳое ҳастанд ки дар сохтмонҳо ҳамеша серталабанд. дар Русия соли сеюм аст ки мавзӯи нарасидани кадр дар соҳаи сохтмон муҳим боқӣ мемонад. яъне ки сеюм сол мебошад ки дар биноҳои сохтмонӣ нарасидани қувваи корӣ ба назар мерасад ва Федератсияи Россия ба ин чиз айни ҳол ниёз дорад. ва гуфтанд ки имрӯз ба мутахассисон оид ба васлкунии фасадҳо талабот хела зиёд мебошад. яъне касе ҳамин ҳунарҳоро дорад, метавонад ки дар любой биноҳои сохтмонии Федератсияи Россия айни ҳол рафта муроҷиат кунад, ба кор қабулш мекунанд. музди маошаш аз 75 000 рубл сар мешавад то 90 000 рубла дар бар мегирад. кома оев нависонда: салом брат, мигратсиони карта фалшивие, Тоҷикистон равем депорт мекунанд. бародарои азиз, хоҳиш мекунам ҳамин гуна саволҳоро пешниҳод накунем, чунки ҳар барномада ма ҷавоб метиҳам. мигратсиони картаи фалшивӣ, регистратсияи фалшивӣ ё ки патенти просрочнӣ, то дар ягон ҷо шуморо тафтиш накунанд, то ба шуъбаи милитсия набаранд, тон ҳеҷ кас аниқ карда наметавонад ки ягон ҳуҷҷати шумо фалшивӣ ҳаст ё ки не. агар ки тафтиш кардан
баъд метавонанд депортатсиятон кунанд ё метавонанд бурда 1 моҳ дар сахр ва маҳкамтон кунанд. ба ҳамин хотир ба ягон ҳуҷҷати фалшивӣ нагарден. қонунгузориш хеле ки муқаррар кардагиай ҳамун қонунро риоя кунед. Азам Тангиров нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, илтимос ҷавоб диҳед. Агар чеки патентро 2 ё 3 рӯз дер спорем, патент намесӯзад? Не бародари азиз, намесӯзад. Не ки ҳамун сари вақт бисполиш бо беҳад хуб мешавад. Каримзод нависонда: бародар, ба ҳамин савол ҳатман ҷавоб гардонед. Дар ҳолате ки дар Федератсияи Россия патент кунӣ ва аннулировад шавад ва ман регистратсия карда ба ватан рафта ва боз баргашта омада метавонам? Агар ки дар ҳол биёӣ, бале. Вале агар баъди аннулировад шидани патент бо ту дар ягон ҷо кор куниву дар болои кортро биқапанд, ҷаримат кунанд, баранд маҳкам кунанд, аллакай боз мушкили болои сари худат меояд. Ғарибон нависонда: салом акаи Сорбон, ман дар Россия документ надорам, паспорт ман буд шидагиа, чӣ хел хона равам? Илтимос ҷавоб те бародар. метавонӣ ки ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва муроҷиат кунӣ ё ки ба коркунҳои консулгарӣ дар дигар шаҳрҳош муроҷиат кунӣ. Бо тариқи ҳуҷҷати возвращения на родину метавонӣ ки биёӣ. Мастер нависонда: акаҷон дар Россия ба регистратсияи фалшивӣ биқапанд чо мекунанд? Ҷавобша жда дорам. Метавонанд ки ҳам ҷаримат кунанд ва ҳам 3 сола видвареният кунанд. Капля груз нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, патенти ман аннулировад шида. Ман метавонам граница бигзарам, айсари нав патент кунам? Илтимос ҷавоб медоден ҳамин савола. Пешакир Аҳмад ака. Бале бародари азиз, мо дар аввали видео ба ҳамин хотир қайд намудем, махсус ки метавонен аз границаи Қазоқистон истифода бибарен, ҳуҷҷатҳои худтона дуруст кунен сари вақт. Як каси дига нависонда: салом сози хубӣ брат, саволи мара ҷавоб надоден. 10 боршид зиёд нависондаистам. 27 сола боши хизмат мебарам. Пешакир Аҳмад. Қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ овардагӣ аст ки шаҳрванд аз синни 18 сола то 27 сола ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад. Ҳусейн нависонда: салом акаи Сорбон, илтимос ҷавоб гардонед. Ман якум бор ба Россия омадам, гости нависондам. Баъди 3 моҳ метавонам граница гузарам, боз омада патент кунам ё наметавонам? Илтимос ака, ҷавоби шуморо интизорам. Агар легални бигирем, қонунӣ, вақте ки ту 3 моҳ меси ай Россия биромадӣ, бо баъди 3 моҳ ҳаққи дуромадан дорӣ бародар. Саторов нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, ҳамин касали пӯста мебаранд хизмат ё ки не? Касали пӯсте ки агар сафедшавиша дар назар дошта бошӣ ба хизмати ҳарбӣ бурда намешавад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.